салом ба ҳамаи тамошобинон, хуш омадем ба канали Арзанда. Имрӯз ҳамроҳ як намуд ширинӣ хело болаззатро тайёр мекунем. Ин намуд шириниро ман аллакай як бор тайёр кардам, видео накардам, танҳо дар Инстаграм мондам ва ба бисёриҳо маъқул шуданд ва гуфтанд ки видеоашро низ ҳатман нишон диҳед. Ва акнун имрӯз бошад шириниро тайёр мекунем. Хуб, маҳсулот барои мо ба мо лозим аст: 2 дона тухм, 1 қошиқ сметана, дар инҷо 200 грамм шакар мебошад, какао, разрихли сил, ванилин ва дар инҷо боз 400 грамми дигар маргарин ёки сливичный масло метавонед истифода баред ва ҳатман орд лозим аст. Дар аввал ба 2 дона тухм 200 грамм шакарро ҳамаашро меандозем, 1 қошиқ сметанаро низ меандозем ва 400 грамм маргаринро низ меандозем, ванилинро низ меандозем ва акнун ҳамаашро хуб омехта мекунем то об шудани шакар. Сливичный маслои мо бояд ки ҳатман мулоим бошад, на ин ки сахт. Агар ки сахт бошад, метавонед аз турбтарошак бо орд гузаронед. Ҳамаашро анҳамин хел омехта кардем, шакарро об кардем ва акнун кам-кам ордро андохта хамирро тайёр мекунем. Разрихлителро низ фаромӯш намекунем. Тамошобинони гиромӣ, ана ҳамин хел хамирро тайёр кардем ва акнун хамирро 2 тақсим мекунем. ҳозир зуволаашро мегузорем ва инашро бошад, ба коса мемонему ва ба болояш какао мепӯшем. 1-2 қошиқ бас аст. Ин какао ман кам аст, барои ҳамин ман ҳамаашро меандозам. Ва акнун боз ками дигар хамирро омехта мекунем. Тамошобинони гиромӣ, ана ҳамин хел зуволаҳоро тайёр кардам ман. Хамирро аз ҳадди баъд сахт нагирад ва баъд шириниҳои шумо низ ҳамин хел хушк мебиёяд, яъне сахт мебиёяд. Ва акнун зуволаҳоро ба яхдон мегузорем дар муддати 15-20 дақиқа. Тамошобинони гиромӣ, зуволаи мо аллакай хела дам гирифт ва акнун зуволаро ҳозир тунук мекунем. Ана ҳамин хел ман зуволаҳоро тунук кардам, зуволаи сафед ва шоколадни. Ва акнун зуволаи сафедро гирифта ба болои зуволаи шоколадни мегузорем. Ана ҳамин хел тунук кардем ва акнун мепечонем зуволаҳоро. Ва тамошобинони гиромӣ, акнун ҳозир зуволаро мебурем. Аз сабабе ки корчакати он қадар хуб нағз бурида намешавад, барои ҳамин ман риштакати мебурам. Ана ҳамин хел. ҳамин хел мешавад зуволаҳои мо. Аз сабабе ки ман дар яхдон намондам ша, агар ки шумо вақт дошта бошед, ҳатман дар морозилник монед, хуб сахт шавад, агар боз корчакати мумкин бурида шавад. Ман ҳозир тез-тез риштакати мебурам шумо. Ана ҳамин хел. хел шуданд шириниҳои мо ва акнун ба тафтон ба 180 дараҷа гармӣ дар муддати 20-25 дақиқа тайёр мекунем. Тамошобинони гиромӣ, шириниҳои мо низ тайёр шуданд. ана ҳамин хел бениҳоят болаззат ҳастанд. Шумо низ ҳатман барои наздикони худ тайёр кунед
ба ҳамаи шумо иштиҳои таом. имрӯз берун ҳам хеле ҳавои хушрӯ, офтобак. Ман ҳама ҷоя руфта уборка кардам, полоро шуштам, чангора тоза кардам. Дар ин хел ҳавои хушрӯ мехоҳӣ уборка кунӣ, ҳама ҷоя тоза кунӣ, ягон мебелҳои айси байси гирифта монӣ. манда маъқул вақте ки ҳамин хона пулаш тоза бошад, чангот тоза бошад, ҳамин хел свежӣ метобад хона. манда маъқул нест вақте ки хона ҳамин хел ҳама ҷош гилему, курпаву болишт партофтагӣ. манда хубтараш ки ҳамин хел пол бошад, нағзтар ҳаст. ҳам хел якта гилемчаи майдача ва ҳамаш ҳам хел пол хушрӯ. Пол ҳатман хушрӯ бошад, агар нағза. ба ҷои палисоз кардан, пол шуштана ман нағз мебинам хубтараш, барои он ки чанг панг ҳамаш тоза мешавад. Палисоз кунӣ, ҳама ҷо хонаҳо пури чанг мешавад. Бо гашта пол мешавӣ, чанг тоза мекунӣ. ана ҳамин хел. гул кашида инҷаҳода нависен ҳатман комментарияда ҳаминои чӣ хел тоза кардан мумкин. Вай дафъа ҳам хел деволода кашидак, ман вай кати пемалюксу зубная щётка кати ҳамаша шута тоза кардам, бо нилуфар кашида. ҳамоқа мегумша ки деволода кашидан мумкин нест, бо мебинӣ ки аллакай ранг кадиста деволоя. Намихел ин фломастер нест, қалам нест, вай ҳаст. Восковей милки ҳаст ко, ана ҳамон хел ҳаст. фен кати ман интернета дидам чӣ хел фен кати ҳам хел гарм карда ҳам хел лата кати тоза мекунад, тоб тоза мешавад. ман низ ҳам хел фен кати кардам ва умуман тоза нашуд, бадтар ҳама ҷош ҳам хел олуда шуда бисёри бад шуд. баъд ҳамон пемалюкс и зубной щётка кати ҳам хел ҳамаша якта шакида тоза кардам, тоб тоза шудак. лекин ман як-ду рӯз қариб ҳамин вая тоза кардам, барои он ки ҳама ҷош хел ҷоҳои майдача ҳаст, ҳамаи ҳавои шитам хел дида тоза кардан дар кор беҳад душвор. ягон бо роҳи осонаш бошад. тамошобинони гиромӣ, ҳатман комментарияда нависен. набинанд болои шкафа тар кард, ай берун барф овардай, торт гуфта Нилуфар. нам хел торт сохтаи овардай, ҳамаш тар, ҳама болои шкафа тар карде Нилуфар. биё либосашо пӯшем, рафтем берун равем. чӣ хел шамол безеб мо берун биромадем ки офтоб рафт, и шамол сар кард. шамол безеб листики ёфтем, мебинам чӣ хел шамол. рафтем берун равем кане. дирӯз берун биромадем ки ҳамсоя мо каси кӯдакош берун биромада буда, кати ва ё як соат Нилуфар бозӣ кардак. Чи? рафтем. Да, рафтем берун равем. яъни бо берунда имрӯз ягон кас ҳаст, не ки шамоли безеб сар шид. гирен охи. гирехтестая шумо? мо Нилуфар кати аллакай ай берун омадем. чӣ оварден шумо? цветок оварда Нилуфар мана. барои он ки берун беҳад амихел шамоли сахт. и вай биёрша ҳамҷа нишон те. берун беҳад шамоли сахт, я 10 дақиқа бар ин гаштем, шамол бас накардак, амихел шамоли хунук. баъд гашта омадем. да саҳри Нилуфар берунда қариб ки 1 соат гашт, ҳаво нағз буд, офтоби хушрӯ, хел шамоли безеб рафт. ҳамин ҳозир ҳамихел шамоли безеб ғеҷидак Нилуфар. тамошобинони гиромӣ, дар охири ҳамин влог мехоҳам ба шумо косметикаҳое ки интернет магазин ман заказ кардам ва шумо нишон диҳам. дар ин ҷо косметикаи барои тозаву озодагӣ нест, балки барои ороиш, зебогӣ ҳаст. ман косметика истифода мебарам, бисёр не кам, ва косметикаҳое ки ман ҳозир истифода мебарам аллакай хелашуд ҳастанд. ман ай Тоҷикистон ҳамаша гирифта будам ва яхелаш строкаш гузаштагӣ, яхелаш аллакай тамом шудагӣ ҳастанд ва ман хостам ки ҳамаша чӣ хел гум нав кунам.
срокаш гузаштагиҳоя партоям тамом шудагиҳоя низ партоям ва косметикаи нав пурра гирам барои он ки бовар дорам ки тоҷикистон равем магар вақти косметика харид намешавад. Ҳам боз дар инҷа чихелгум косметикаҳои хуб бисёртар ҳастанд. Ана ҳамин хел мана инҷода ман боз нилуфарда шампун гирифтам. Ин намуд шампунам ман бори аввал гирифтам. Беҳад бӯи зур мекунад, бӯи болаззат мекунад. ҳатман тамошобинони гиромӣ комментарияда нависен агар шумо истифода бурдагӣ бошед. Ана ҳамин хел шампуна барои кӯдакона. Ва дар инҷа як дона ман барои чихелгум тозаву осудагӣ яъне крем харидам. Барои худам ин кремро ман дуюм бора харидестам ва боз дуюм бора дигар намудаша харидам. Ман да кремаш маъқул шуд, барои ҳамин ман боз харидам ва ҳам он қадар қимат нестай. Ва боз дар инҷа ман ана ҳамин хел пудра харидам. Рости гап ҳамаи ин чизҳое ки ман харидагӣ ҳастам ман якум бор истифода мебарам шуна, лекин ин пудрае ки ман харидам намедонам ин ҳамин хел бошад ё ки чихеле ки мебинед мана инҷаш буромадагӣ ҳаста медҷунбади хел. Барои ҳамин ман сайтшонда менависам то ки алиш кунанд, барое ки ин ба фикрам ин хел кунӣ агар чапа мешавад. Инҷода боз мана хел ҳаст, лекин манда он қадар чихелгу маъқул нашуд. Ман фикр накардам ки ойнаш тагашда мешад ту пудраш бошад болода. Хай ойнаш он қадар дар кор набудагисту, лекин он қадар маъқул нашуд. Лекин пудрае намедонам худаш чӣ хел бошад. Ҳатман наистам дар кор ки то ки алиш кунанд. Инҷашанам хел безеб омадак. Ва ман аввал рости гап косметика хариданӣ набудам, танҳо анам хел кистичкаҳоя хариданӣ будам. Ман барои ҳамин кистичкаҳо шуда ин дигароша харидам гӯям. Барои он ки ман кистичка надорам, ман дораму кистичкаҳои арзон. Ман як набор харидам. Ман фикр кардам ки нағз ҳай хубай хай рости гап намедонам 400 сум ё 500 сум гирифтамша. Вай амхел набор буд, лекин бовар кунед ягонташа истифода бурда нашуд, ягонташ манда маъқул нашуд. Ман танҳо ҳамун кистичка барои пудра ҳаст, ҳаваяша истифода мебурдаму тамом. Ва баъд гуфтам ки бояд кистичкаҳои оригинал гирӣ, барои он ки вай чихелгум китайскиёю синтетикаю хеле чизо намешад, ҳамаш безеб ҳастанд. Умуман рӯтонда хуб нағз масалан пудраву тену дигар чизоя намемоланд. Ин кистичкаҳо номашон Eco Tools мебошад. Ино кистичкаҳои оригинал мебошад. Ман мехостам ки кистичкаҳои Real Techniques харам, лекин ваё чихелгум камтар қимматтар, ино бошад арзонтар. Худи ҳамин фирмаи Eco Tools низ танҳо кистичка ва хеле чизҳо барои оро додан мебуроранд. Косметика намебурорану фақат ҳамхел кистичкаҳо мебуроранд. Барои ҳамин ман ҳамин кистичкаҳои Eco Tools-а харидам. Ман ин кистичкаш барои пудра мекушоимша, ман ҳоли накушодам шуна, лекин саҳар буд курьер оварда дод. Ана ҳамин хел беҳад ин кистичка калон мебошад. Бинен чӣ хел нағз беҳад мулоими хуб ҳамин ваяш чихелгум кистичкаш. Вай кистичкае ки ман дорам бовар кунед замину осмон ҳаст. Качествовашда дар ҳақиқат беҳад мулоим ҳаст. Мана ин дасташ вай мебошад бамбук чӯбин. Ман инҷашда нависондагӣ ҳатто Eco Tools инҷаш бошад оҳани. Дар ҳақиқат беҳад нағз манда маъқул шуд. Ва инош бошад барои тен. Ва боз як намуди дигаш буд, ҳам болошда ҳам поёнашда дошта. Рости гап ваяш манда он қадар маъқул нашуд, барои ҳамин инаша гирифтам. Мана инош низ дар ҳақиқат беҳад нағз, барои он ки ман ҳамин хел кистичкаҳое ки чихеле ки гуфтам набор харидам ва ё то чӣ дараҷа ҳамин кистичкаҳо барои тен молиданаш то чӣ дараҷа сахт буданд ки умуман молидан намешуд. Ҳамин хел шох мегӯи клей кардагӣ бошишуна. Анам хел айно бошад мулоима ки нағз. Мана бинен чихел боз қатъ мешаванд. Анам хел
ва мана ин охирон кисточка ман аллакай кушодагӣ ин барои румяна ана ҳамин хел нешам нас ина ба монанди пудраи неки кӯтоҳтар ва камтар чихелгум сахттар мебошад ҳамагӣ мана 4 намуд кисточка барои косметика ман дорам тамом нависен комментарияда шумо чӣ қадар кисточкаҳои хуб дорен ва кисточкаҳое ки он қадар хуб нестанд ва ё беҳисобо ва ё 5-6 дигар ва ё ҳастанд ки ман умуман истифода намебарам инош ана ҳамин хел ва як дона ана ҳамин хел палетка гирифтам ман ростига ман он қадар тен истифода намебарам кам фақат ана ҳамин хел мебошад лекин ман фикр кардам ки шимр яъне чихелгум ялақас мекардагиёш бисёртара кардам ки не инҷода бисёртар матавӣ ҳаст ва дар инҷо хайлайтери вай катрис фирмаи катрис ва обуша нарезонем ана ҳамин хел мебошад ростига ман ин якум хайлайтере ки ман истифода мебарам ман пешвақт тен фақат мемолидам тамом ва румянаи катрисро низ бениҳоят бисёриҳо таъриф мекарданд ман низ румянаша харидам ана ҳамин хел румяне ки ман дорам аллакай тамом шудагӣ пурра ягон қатра нест ин камтар рангаш баландтар аст не ки камерада мегӯӣ ки пудра бошад нишон медиҳад лекин рангаш розавитар манхел тамом нилуфар омада тамом нилуш монед ва баъд ман якта анам хел база гирифтам барои тен аз кушода мебинем анам хел база мебошад баъзаш ин ҳамин крему фақат чихелгум тени шумоя намемонад ки резад да поёни чашмтон тен рехтагӣ ё ки ялақас карда рехтагӣ ё ки сиёҳ намешаду хуб ҳамин тени шумо хуб меистад ва намерезад чихеле ки гуфтам ва охиронаш дар инҷо туш мебошад тамом ин туш вивен сабо мебошад кабаре бисёрҳо қариб ки аз 100% одамо 80-90%аш ҳамин туша таъриф мекунанд ки навсҳай зурай хуб аст бисёриҳо истифода мебаранд ва ман гуфтам ман ростикаб ягон бор истифода набурдам ва ман харидам гуфтам ки кани бинам чӣ хел аст ва нархаш низ он қадар қимат нест арзонакай ва ҳозир шоточкашам нишон диҳам ана ҳамин хел шотка дорад як намуд туше ки ман дорам ман умуман маъқул нестай шоткаш ғафс ҳастай камтар чихелгум душвор туш кардан ва ана ҳаминаша баъд ман харидам ва ҳатман тамошобинони гиромӣ комментарияда нависен агар ки ягонтаи ҳаминоя шумо истифода бурда бошед комментарияда нависен чӣ хел ҳастанд чӣ хел нестанд ва чизе ки шумо истифода мебаред ба худи шумо маъқул аст ё ки маъқул нест ҳатман дар комментария нависен ман интизор ҳастам ана ҳамин хел мана ин шампуни шумо равенак тамом да шампуни нилю палочки да